ибораҳое ки ҳозир ман мегӯям барои шумо дар гап задан сахт лозим аст. Ба ҳамин хотир ҳатман нависта гиред. Якумаш мисли ҳамеша. Мисли ҳамеша мешавад как всегда. Как всегда. Дигараш ин ки гуфтанда осон ё ки даҳанда осон. Намихел тоҷикида мегӯем легко сказать. Легко сказать. ибораи дигар ҳамин ки беғайр аз вай. Беғайр аз вай. Кроме того. Кроме того. як ибораи дигар ки ибораи русӣ аст, не ки тоҷикида бисёр истифода мебарем. Короче говоря. Мегӯем ҳамихел. Короче говоря. тоҷикида мешавад хулоса. Хуллас. Гап. Короче говоря. як ибораи дигар. Ту ҳолиам ҳаминҷа мегӯем агар ты всё ещё здесь.